Акай Берӯз, пеш аз суҳбати асосӣ разминка мекунем. Қабул ака. Яъне ма ҷумларо сар мекунем, шумо ба охир мерасониш. Майлаш. Ман Беҳрӯз Ҳафизов. сабаби забони англисиро омӯхтанам ин имкониятҳоро васеъ кардан. ман барои он муаллим шудам ки имкониятҳои дигар касбҳоро васеъ кунам. аз ҳама чизи ҷолиб дар корам, фаҳмондадиҳӣ, аз ҳама роҳи осони диққати шогирдонро ҷалб кардан ин ҳазл вақте ки ман баҳои ғайриқаноатбахш мегузорам, эҳсоси ман бад аст. маоши омӯзгор мерасад ба зиндагиаш омӯзгори хуб бояд намуна бошад. омӯзгор ҳақ надорад ки Занад. ба ин интервю барои он розӣ шудам ки забони англисӣ барои ҳама дастрас бошад. сар мекунем. Саломат бошед. Ака ба фикрам то анрӯзаи гарм шудем ва мо Хеле имрӯз гарм. бо шумо дар бораи забони англисӣ, омӯзиш, омӯзонидан ва ояндаҳое ки яъне ояндаҳои мо аз ҳамин забон чӣ гуна истифода бурда метавонанд дар бораи ин суҳбат мекунем. Ва якум мехостам фаҳмам ки шумо худатон кай ва чӣ тавр ва дар чанд муддат забони англисиро омӯхтед? забони англисӣ якум курсиро хатм кардам. қадам ба дим курсӣ монда истода будем. баъдан рости гап тасмими худам буд, аммо тасмими падар зиёдтар буд. падарам гуфтанд ки чизе бошад набошад, чӣ шарту шароите ки талаб мекунад намекунад, ту бояд забонро ёд гирӣ. баъдан як маркази омӯзишӣ буд, номаш полиглот, агар донед, пештар фаъолият мекарданд, айни ҳол фаъолият намекунанд. дар ҳамонҷо рафта ба омӯзиши забони англисӣ шурӯъ кардем. агар муддаташа гӯем, дар муддати 4 моҳ ман аллакай забонро ёд гирифтам. ин кадом стадия буд, кадом уровень? аз уровни 0 сар кардам, аз бигинер сар кардам. ана баъдан то 4 уровня рафтам, интермедиат. чӣ хел мешавад ки як ҷавон дар симои шумо пас аз 9 соли таҳсил дар мактаб меонад, 1 соли донишгоҳ вай омада дар маркази забономӯзӣ дар 4 моҳ аз 0 сар кардан меомад? аз маркази забономӯзӣ то дараҷаи ин чиз вобастагӣ надошт, чунки вақте ки ман нав қадам мондам, онҷа 240 сомон моҳона месупоридем. ана баъдан ман нақша карда будам ки 5-6 моҳа пулама пештар тайёр кардам. она падарам 1-2 моҳ 3 моҳи аввала дода буданд, баъд нақша карда будем да хулос. ана вақте ки ман рафтам, на русском говорят объем, ҳамон объеме ки ман да муаллим медод барои омӯхтан, хона мерафтам, ним соат вақт мегирифт аз худ карданаш. баъдан ҳамон китоби якум рӯне ки буд, ман варақ зада дар як ҳафта буд кардам. ман бисёр мехондам. дар як рӯз ками кам 8 соат мехондам. падари ман вақте ки хоб мекарданд, дар хобашон 2 маротиба мехестанд. 2 маротибае ки аз хоб мехестанд, омадан амин ҳуҷраи мана дарша тақ мекардам, ман ҳолиам дарс карда истода будам. ман то соатҳои 4 дарс мекардам, ана баъдан баъди 4 хоб мекардам, баъд донишгоҳ мерафтам, баъд дар донишгоҳ бо компютарига хоб мекардам. дар ин муддат барои чи аз худ шуд, барое ки бисёртар мехондам, вақт бисёр ҷалб мекардем. ана на ҳама аспектҳои забони англисӣ хуб шуд. фақат гапзанӣ бо талаффузи безид хуб шуд, талаффузам нағз набуд. барои ки ман фақат ҳамин гапзаният кардам. словар низ запасам нақз шуд. наве ки яъне маҳорати аз худ кардани грамматика. тамом. бисёр дигар чизояш дар муддати 4 моҳ заиф будам. мотиватсия, ангеза чӣ буд ки бояд як шабона шумо 8 соат мехондед? аз сабабе ки камтар шароити зиндагӣ мушкилтар буд, ман медонистам ки забони англисӣ кӯмак мекунад. мехостам ба падарам кӯмак кунам, ба оила кӯмак кунам. худованд умри падара дароз кунад. саҳми зиёд он кас гузоштагӣ ҳастам. ана мақсади асосӣ барои беҳтар кардани зиндагӣ буд. аз ҳамин сабаб мотиватсия калон медод. аз ҳамон мақсад гузоштан то имрӯз чанд сол гузашт? соли 2011 12. 10 сол. бале. кай тасмим гирифтед ки бояд шумо ҳатман муаллими забони англисӣ? ҳеҷ вақт. забони англисиро аз худ кардан ман муаллим шуданӣ набудам. чӣ хел шуд баъд ин тараф? ҳамон марказе ки ман мехондам, полиглот, дар муддати 4 моҳ вақте ки ман забонро аз худ кардам, ин барои он ҳам як натиҷаи хуб буд. 5 моҳ сар ки шуд, як рӯз дар ҳамон марказ як муаллим набуд. баъдан маъмурияти марказ назди ман омаданд, гуфтанд ки беҳрӯзҷон, ҳаминҷа як кас нест, дарс додан дар кор. ман мегӯям аз ҳаққи бегона шудагӣ? ман чӣ дарс додагӣ нестам. илтимос ту метонӣ. ҳамон якум рӯзе ки дарс додам, дарс хеле хуб гузашт.
хеле ва хеле хуб гузашт. Баъд аз ӯ 3 рӯз ман дарс надодам, барои ки муаллимаш пагоҳ омад. Аммо баъд аз ӯ 3 рӯз ба худ наомадед? Баъд аз ӯ 3 рӯз ман дарс надодам, муаллимашон омад, аммо ҳама гурӯҳ мехост ки дигар ман дарс диҳам. Баъд амун маъмурият аз нав назди ман омад, гуфт ки илтимос хонданатро бесуд мекунед. Аммо ман аз уровени 0 сар кардам, дар муддати 4 моҳ уровенам баланд шуд ва чӣ хел гап занам, ман аз гурӯҳам набаромадам, барои ки ман медонистам ки аз гурӯҳам бароям, ман бо ҳамун тарзе мехонам ки камтар муддаташ дароз шуда рафтан мегирад, бароям ман чӣ хел ба забони русӣ мегӯянд самоучка. Дар ҳамин омӯхтан интернет чӣ нақш дошт? Бисёр нақш, беҳад бисёр. интихоб кардани маълумотҳо, материалҳо беҳад ва беҳад нақши калон мебозад. Нодуруст интихоб кардани материал, нодуруст хондани забон мешавад. Агар нодуруст ки хондед, дар ин асос ҳам дуру дароз мешавад, ҳам як ба забони русӣ мегӯянд барьерҳо пайдо мешавад, ки шуморо имкон намедиҳад ки шумо пеш равед. ман зиёд истифода бурдам интернета. Курсҳое ки шумо ҳозир мегзаред, дар чанд моҳ, барои чанд моҳ ҳам ки як нафар забони англисиро омӯзад? Марказ ин курсҳои оддӣ ҳастанд, курсҳое ки аз рӯи барномаи муайян, аз рӯи китоби Оксфорд гирифта шудааст. Баъдан аз рӯи таҷрибаи худам ман андакак як-ду материалҳо илова кардаги ҳастам. материалҳое ки ман худам шахсан хондаастам, инра на ҳама метавонад бихонад, барои ки вақт шудо карда наметавонад, тамбал ҳастанд, яъне гӯтихтон мотиватсия надоранд. аз ҳамин сабаб слишком хеле сахти бад вай намекунем. Как его там? Не будем давить, можно сказать. Ин муддати чӣ қадар муайян шудагист? Як курс 3 моҳ. Бояд чанд курс гузарад? ҳадди ақал бояд 5, ҳадди ақал бояд 4, аммо дар забони англисӣ 6 уровень аст. Масъалаи онлайн школа чӣ хел? Онлайн школа ин шахсан курси худи ман аст. ҳамон 10 сола таҷрибае ки ман дар забони англисӣ дорам, ҳамаша ҷамъ карда як карда ба мардум пешкаш карда истодам. Ой, дар кадом шакл аст? Шакли видеоӣ, мо командаи калон ҳастем, ба як видео намешавад. Дар инҷа ҳам видео ҳаст, ҳам баъдан мо мутахассисои нағза интихоб карда, бо онҳо як барномаи муайян ташкил карда, онҳо барои пешрафти мисол вазифаи асосии онҳо дарсдиҳӣ ҳаст, яъне ки мо дарсҳои асосӣ дорем ва дарсҳои практикӣ дорем. Мутахассисое ки мо интихоб кардаги ҳастем, онҳо дарсҳои практикӣ пеш мебаранд. Онлайн курс барои чӣ кушодам? Барои он ки ҳамин марказ таҷриба шуд, баъд пандемия таҷриба шуд. Аввал пандемия таҷриба шуд, баъдан бисёр чизҳо пеш омаданд, бисёр мисолҳоро тонистем ҳал кунем. шахсҳое ки донишгоҳро тамом кардан, оиладор ҳастанд, шахсҳое ки фаъолият мекунанд, кор мекунанд ва ё ҳеҷ вақт марказ омада хонда наметавонанд. Максимум 1 моҳ, 2 моҳ тамом стоп. Дигар наметавонанд, вақт шудо карда наметавонанд. Мо барои онлайн школаро бо тарзи дастрас кардем ки онҳо аз ҷои 6 тавонанд ки забонро омӯзанд. Муддат чӣ қадар муайян шудааст? Агар дар ин ҷо шумо 2 сол хонед, дар онлайн курси ман 1 сол мехонед. Ва дараҷаи баланд, сатҳи баланд. Ин эксперименталӣ аст. Мо шогирдое дорем ки дар муддати хеле кӯтоҳ ба дараҷаи беҳад баланд расиданд. шумо ягон фикр кардед дар муддати 10 сол ки дар ягон мактаби оддии давлатӣ рафта дарс бидиҳед? ман ҳатто фикр намекардам ки муаллим мешавам. ҳеҷ вақт фикр кардаги нестам, аммо ин таҷрибае дорам дар мактаб не, дар донишгоҳ. ман як ихтисоса бо забони англисӣ дар донишгоҳ мебурдам, пеш мебурдам. ҳозир нест? ва як муддати кӯтоҳ буд, аз сабаби ки як чӣ мегӯянд специалист набуд дар ин соҳа. баъд муаллим, як муаллимае ки ман бисёр ҳурматшон мекунам, он кас омаданд гуфтанд ки ҳамин як дарса ҳамихел кардан дар кор муддати 6 моҳ дарс диҳед. ман муддати 6 моҳ як гурӯҳ фақат рӯзҳои шанбе аз соатҳои 9 то соатҳои 11 дарс медодам. 2 соат. фикрҳо нестанд ки барои беҳтар шудани забони англисӣ, таълими забони англисӣ дар мактабҳои миёна ягон пешниҳод дошта бошед? пешниҳод ба мо будан, аз мо не. аз онҳо дошт буданд? бале, аз якчанд корхонаҳое ҳастанд ки дар ин масъала бисёр ҷалб шудага ҳастанд, алалхусус барои онлайн школа. беҳад пешниҳоди хуб буд, аммо намедонам чӣ хел ташкил кунам.
чунки ҳастанд бачаҳои лағақатманде ки дар ноҳияҳои дурдаст ҳастанд, онҳо эҳтиёҷи забономӯзӣ доранд. Рости гап 1 сол зиёд шудааст ки ҳамин фикр бисёр маро ғамам метиҳад. Намедонам чӣ ташкил кунам ки ба онҳо ҳамин чиз дастрас бошад, барое ки дар инҷа меҳнати андак калонтар дар кор аст. Мисол онҳоро бо компютерҳо, бо чизҳои лозимае ки барои омӯзиши худи забон дар кор аст, бояд таъмин кунӣ. Ман агар ягон проект нависам қабул кунад, беҳтарин мешавад. Ки айни ҳол амихе пешниҳод буд, бисёр фикр кардам, аммо намедонам чӣ ташкил кунам. Яъне мақсад дастрасӣ ба дарси забони англисӣ манотиқи гуногун. Бале, бале. Маълум аст ки шогирдони марказ сокинони Душанбе ҳастанд. Бале. Шогирдони тамоми ҷаҳон. Тамоми ҷаҳон. Бале. Германия, Америка, Китай, Мексико, Бразилия, Россия, Қазоқистон. Хориҷӣ камтар ҳастанд? Агани ҳаст. Ҳаст. Бале, бале, бале. 20% хориҷӣ аст. Дар шароити имрӯз маоши омӯзгор чӣ хел аст? Барои зиндагӣ дастрас аст, аммо кам аст. Яъне мерасад, бе қарз мешавад? Яъне дар рӯйхати дафтари қарздорони мағозаи таги дом нест охи номтон? Шахсан аз ман ё ки дар умум? Не, аз шумо ман байдор кунам. Аз ман? Албатта ки не. Дар вақти дарс, намедонам онлайн аст ё офлайн, худатон чӣ хел ҳис мекунед вақте ки ягон шогирд савол метиҳад ва ҳамсолаш намедонад? Дар солҳои аввал ин чиз бисёр буд. Ҳоло бошад, ин чиз тамоман ба назар намерасад, чунки як ихтисосе ки аз худ мекунӣ, бисёр нозукиёшо рӯз то рӯз аз худ кардам, пур мешад мерад. Пеш буд, ягон хел ҳис намекардам, баъд ҳис намекардам. Дар ҷояш агар тавонистам меёфтам медодам, агар ёфта наметавонистам мегуфтам баъдан метавонам ба шумо дастрас кунам. Ягон ҳиссиёт надоштам. ҳамон муаллиме зинда мемонад ба қавле ки дар баробари омӯзонидан худашам меомӯзад. ҳозир шумо худатон чӣ хел такмил додед? Беҳтарин ва аз ҳама муҳимтарин арзиш айни ҳол барои ман вақт аст. Вақта ҳар рӯз рафтода мешавам, чунки вақтам дуруст истифода бурда намешавад. Дар омӯзиши бисёр чиз ҳастам ки вақтам тангӣ мекунад. Бисёр меомӯзам. Бисёр. Технологияи нава бисёртар меомӯзам. Маълум аст ки нафаре ки забони хориҷӣ медонад ва як калимаву ибораҳои ҳамон забон аст зиёдтар ҳазм мекунад. Ҳамин ҳазм кардан ягон формула дорад ки тез ҳазм бошад. Якчанд методҳои муайяне ҳаст ки албатта ба шумо кӯмак мекунад ки калимаҳо, ибораҳо нағз ҳазм шавад. Беҳад бисёр аст. Аз ҳама шогирди хурдсол ва аз ҳама калонсолтон чанд сола буданд ё ҳастанд? Айни ҳол ё дар умум агар гап занем, аз хурдсол ман 6 сола дарс дода будам. Аввал вақтҳо буд. Калони калон 61. Омӯхтанд? Бале. 61 сола муддати 5 моҳ омӯхтам. Он кас андакак база доштам, таҳкурсӣ доштам. Муддати 5 моҳ як барномаи муайян карда он каса дарс дода будем, аммо андакак мушкилтар буд. 6 сола чӣ? 6 сола вақт дуюм соли таҷрибаи забон, яъне омӯзиши забони англисӣ буд, яъне дарс медодам. Агар гӯем ки худам қонеъ ҳастам ё не, қонеъ нестам, барое ки забон нею андакак малакаам намерасид. Баъзан муаллимон метод доранд ё ин ки усули махсус доранд ки дарсҳояшонро бо ягон калимае ки ибораи махсус оғоз мекунанд. Ҳам хел дар шумо ҳаст? Ман анҷом медиҳам. Чӣ хел анҷом медиҳед? Good luck guys. Биё бимон. Биё бимон. Нема фраза биё бимон имрӯз гап намезанем. Имрӯз дар бораи биё, на биё бирем, биё бихӯрем, биё гап занем. Ё ки бимон бихӯрам, бимон гап занам, биё бимон бирам. Дар бораи гап мезанам. Нигоҳ кунед. Беҳад монандам. Let me go. Шумо ролика тамошо кардагӣ бидем. Бимон бирам. Let me eat. Бимон бихӯрам. Let me speak. Бимон гап занам. Let me watch. Бимон тамошо кунам. Дачи нигоҳ. Let's go. Бимон биё бирам. Let's eat. Биё бихӯрем. Let's watch. Биё тамошо кунем. Let's speak. Биё гап занем. Let бимон. Let's биё.
ай ҳаматон пример зад дорум дар комментария. Ай ҳаматон ролика поддержка кардем, панҷа мондем. Good luck and take care. Bye bye. Он чизе ки дар Instagram шумо меомӯзонед бачаҳора, фикр мекунед ки аз ҳамун тарзи омӯзонидан ман мардум меомӯзонед? Беҳад ва беҳад. Зиёд меомӯзанд? Беҳад зиёд. шахсоне ки агар таҳкурсии забони англисӣ доштагӣ бошанд, ҳамон ҳолатҳое ки ман гап мезанам, мо шоҳиди ин чиз бисёр шудем, ба мо бисёр менависанд, бисёр видеороликҳоам равон мекунанд. Ин гуна забономӯзӣ беҳад кӯмак мекунад. бачаҳо аз ҳар гӯшаи ҷаҳон, ҳатто хориҷо ба ман менависанд ки нағз хуб, беҳад нағз гуфта, сахт кӯмак мекунад. Беҳад сахт. Ман ягон бор фикр ба сартон зад ки ҳамон тарзе ки шумо мефаҳмонед, аслан медонед, то зира шумо менамens мебирам. Ҳамин мумкин мардум дар сахт мерасад ё мерасад ҳаст ҳамин фикрро. ту ҳолиам мена менс мегӯй, children are children's мегӯй, women are women's мегӯй, people are people's. Не, нигоҳ. A man, man. A woman, women. A person, people, a child. Children, don't you? Okay. A tooth, teeth. A foot, feet. Fish, fish. Ship, ship. A mouse, mice. аними калимое ки гуфтам ҳеҷ вақт дар шакли ҷамъ ss намонен, ё калимаи исключение ҳастанд. Як та бинависен. Good luck guys. Агар ҳамин ролик фоида овардагӣ боша, ҳама каса панҷа мондем бачо. Ини забудьте поделиться. Good luck and take care. Bye bye guys. Навистем. Калимаро навистем. Bye. Фикроне, албатта ман ин чиза ҳеҷ вақт фикр намекунам. ва ин гуна жестикуляция ки ман дорам, ман намехоҳам ки ба мардум сахт расад, аммо ба ман навистан тахта барои чӣ катагӣ мекунӣ, чилик занияй тахта ки мегирӣ, хеле чизо будан. албатта ки аҳамият наметиҳам, барое ки нияти ин гуна жестикуляция кардан ин як намуди образ мебошад. агар образам набошад, ин як ба забони русӣ мегӯяд, так просто красит ситуацию, всё тамом. Ягон мақсади дигар надорад. Образи маълуме, барои ки ман фикрам озам хеле суҳбат мекунем. Бароиш як тартиби муайян надоранд? Масалан имрӯз шумо дар бораи паридан гап мезанед, фарбод дар бораи намедонам ду калимаи дигар. Нигоҳ кунед, дар Instagram агар шумо забон омӯхтан хоҳед, манам мисол агар 2 сол, 1 сол зиёд шуда ҳамин фаъолиятам мекунам, 200 чанд видео, яъне дар мондагӣ ҳастем. албатта ки мардум пурра ёд намегиранд. бисёртар ин як медонед, як ключовой момент ҳаст ки ман як ҷои махсуси забони англиса гирифта дарс метиҳам ки фақат ҳамуна ман кушода мекунам, баъдан одамое як ваяшон пайдо мешавад, кушор мешаванд ва ҳамун ритм кати мераванд. барои чӣ ҳамаш микс ҳаст, яъне ки арараш ҳаст, гуфтед тартиб надорад, гуфтед. барои чӣ тартиб надорад? дар асосе ки ин барномаи муайян нест. барномаи муайян мо дар маркази худамон дорем, баъдан дар онлайн школа дорем ки дар онҷо метавонанд дар омада дастрас кунанд. Як навор чиқадар вақт шумо мегирад? дар як моҳ агар гӯем 54 рӯз ҷудо мекунам ки як бора якчанд навор сабт мекунем. як бора якчанд навор сабт мекунем. уна баъд монтажаш албатта ман худам мекунам, аз сабабе ки маҳсулот аз ман аст, ман медонам чӣ хел меравад. бале. баъдан ҳолате мешавад худам илова мекунам, ҳолате мешавад ки як бача кози камтар аз сабабе ки Instagram беҳад вай шудааст, бисёр менависанд, бисёр чиз мекунанд, ҳам бачаак ҷавоб метиҳад, баъд бисёр вақт аз сабаби вақти худам тангтар ки аст, ҳам бачаак баъд илова мекунад роликҳоро, видеоҳоро. Архиви историҳоро ман дидам аз шогирдони шумоям, аз студент сар карда то лёчка аст. Онҳо шуморо яъне як баҳо додиянд ба маҳорати шумо, ба тарзи омӯзондани шумо. ҳама онҳо фикрҳоро равон кардан, шумо худатон дар як дизайн гирифта монедан хелат? Нигоҳ кунед. инҷа рости гапаша гап мезанам. вақте ки мо сайто сохтем, мо як сайтам дорем, ба ғайр аз отзиве ки дар Instagram ҳаст.
мисол ба онҳо ман пешниҳод кардам ки аз ҳамин ман фақат як гуфтам ки аз ҳамин дарс ягон ибрат гирифтед? Гуфт ки албатта. Ман мехоҳам ки шумо ягон чӣ нависед равон кунед. аз унҷа як 4-5 нафараша аз сабаби ки ба ё банд ки буданд гуфтанд шумо худатон нависед, ман барои кунед, ман мехонам, агар ба ҳамин фикр розӣ бошам қабул. Ман гуфтам майлаш. Бачаҳо кардан, равон кардан, а дигарош бошад бачаҳо худашон навистан, равон кардан. дар баробари ин ҳама яъне розигиҳо, яъне ман дидам ҳамаш розиям, ҳамаш қарсак задаам буданд нафароне ки дар ҳақиқат аз кори шумо розӣ бошанд. гуфта бошам ки бале ҳам хеле чида ҳаст, чуба не? Инам як таҷрибаи хуб аст. Аммо аз сабаби надонистани дурусти маълумот одамо пеш аз худашон метавонанд ягон ақида кунанд. мисол баъди ақидаи худшон накардан омада бо ман ҳамсӯҳбат намешаванд, намехоҳанд фаҳманд чӣ гап аст, чӣ гап нест гуфта. аз ҳамин сабаб метавонанд фикрҳошонро дигар кунанд. ана ин ҳолата ман ҳамон одама дастрас кардан натавонистам ки як бор дига фаҳмонам ки ҷои хеле асу хел аст. ана мехе ҳаст. Масъалаи дарсӣ агар бошад, дарсӣ ва солҳои аввал бисёртар буданд. ҳоло не. дар шарҳи наворҳо менависанд калимаҳои бораҳои бад? бад. худованд нигаҳбоншон бошад менависанд. бале. онҳо ҳазф мешаванд? агар дар асосе ки яъне беҳад аз тарбия берун бошад, ман ҳамон бачаакам фармон додам, агар худамам бинам албатта ҳазф мешаванд. чанд маслиҳат, чанд тавсия, чанд гапе ки бояд масалан аз ҳамонҳо ягон чиз бигиранд? аз ҳама муҳимтарин чиз дар омӯзиши забони англисӣ ин идора кардани вақт. дар зиндагии ҳаррӯзаи шумо як тартиби муайяне ҳаст ки вақте ки шумо англисиро илова мекунед вай тартиб вайрон мешавад. барое ки ин як стили зиндагии шумо мешавад. вақтона контрол кунед, тайёр бошед ки мушкил аст, тайёр бошед ки ин чизи осон нест. баъдан чӣ қадар тонед мотиватсиятонро зиёд кунед, ҳар дафъа худатон ба гуфта шинед ки ин чиз зарури аст ва онро иход кардан дар кор аст. ҳеҷ вақт фикр накунед ки забон осон аст ва ҳеҷ вақт савол натиҳед ки чӣ хел забони осон ёд гирем. осонтарин забон омӯхтан ин фақат нағз акак кор кардан аст.